видео факат шухи асту халос. Хамаи намхое, ки дар видео база бо навардами шаванд, намхаи хайолинд. медонед дилам аз ҳама зиёд барои кӣ месӯзад? барои барандаҳои тоҷик. пеш аз баромадани ягон сароянда 1 соат ӯро таъриф мекунанд. садои форам, садои марғуладор, овози шумо тамоми шаҳрро гирифт. ва сароянда мебарояду фонограмма мехонад. Рафаэл Гулов. вақте ки Рафаэл Гулов дар шоу-бизнес набуд, ӯ бисёр сахт кӯшиш мекард ки аз шоу-бизнес ягон чиз гирад. аз Набиҷон Пирматов рӯи рост мепурсад ки шумо филми Арӯси замонавиро аз Супер Клинчак дуздидед. баъдан дар пушти саҳнаи ҳамсадо Music Awards саволҳои сахт медиҳад. саволҳое медиҳад ки сарояндаҳоро аз худ бехуд мекунанд. баъд аз он ки Рафаэл Гулов шомили шоу-бизнес шуд, сар мешавад: ой, ман шуморо надидам, ой, корҳои ояндатон чӣ тавр, ой, сурудҳои нав мешавад ё не, ой, мебахшед. Хэштег Рафаэл Гулов вернись. агар духтарҳо паренҳояшонро монанди наскӣ, паренҳо арӯсҳояшонро монанди трусӣ иваз кунанд, тоҷиконшоҳ фикру ақидаашро ҳам монанди наскӣ, ҳам монанди трусӣ иваз мекунад. ҷонон, хабар аз боло. гунаҳгоронро дар дӯзах ҷонон пешвоз мегирад. ба фикрам баъд аз ин хабар бисёри бачаҳо намозхониро сар мекунанд. олимон аз чӯкидаи Мариана ҳам пасттар ҷойро ёфтанд. дар он ҷо қадами Қурбон диски Фирӯза Ҳафизова ва Зулайхо Маҳмадшоеваро мефурӯхт. дар YouTube канали Авлод Медиа 210 000 подписчик аст. барои он ки 1 миллион подписчик шавад, 4 тои дигар Абдурозиқ лозим. Садриддин хеле Тоҷикистона дӯст медорад. барои ҳамин дар Канада зиндагӣ дорад. ӯ хеле дӯст медорад бо лаҳҷаи адабии тоҷикӣ сухан кунад. барои ҳамин кӯшиш мекунад чуни ирониҳо суҳбат кунад. Орзуи Соев. дар бораи Орзуи Соев ягон сухани бад намегам, фақат сари кал дона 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 дона, давомаш худатон медонед. зато пеши парикмахер рафтан дар кор наем, дар борон сарат тар намешавад, шампунь кам истифода мебарем. Сабринаи Назрӣ. бисёр духтараки сархам. сархам на барои он ки хоксор, сархам барои он ки 14 кило макияж намемонад ки сарашро боло кунад. Мадина Акназарова. дар хонаи Мадина Акназарова вантуз тамоман лозим нест. лабҳои Мадина Акназарова хуб кор мекунад. дӯстони азиз, ин фақат ҳазл буду халос. агар IQ-и шумо аз 60 боло ва шумо каме ҳам бошад ҳамин ҳазлҳоро фаҳмидед, ман хеле шодам. ин ба зиндагии шахсии ин ҳунармандон ягон дахл надорад. фақат хандеду халос. то боздид, лайк, подписаться, ҳами корҳое ки дар YouTube мекунанд кунеду бад равед. хайр.